салому алайкум мухлисони ММА, ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. дӯстони азиз, ин либосое ки мебинед истеҳсоли Кавказ буда ба сифаташон 100% гарантия дода мешавад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи бесплатно дорад. барои заказ кардан дар WhatsApp дар рӯи экран буда нависед. чӣ гуне ки ҳамаи мо медонем, терминатори тоҷик Фаридун Одилов рӯзи 27 январ бо варзишгари рус Элмар Гасанов дар шаҳри Казани Русия дар турнири SC 151 баромад хоҳад кард. ва мо ҳоло каме маълумот дар бораи ҳар дуи варзишгарон бароятон пешниҳод мекунем ва шумо лайкро фаромӯш накунед. Фаридун Одилов бо лақаби Терминатор қад 180 см буда, вазнаш 83 кг аст. соли таваллуд 12 августи соли 1992. ҷои таваллуд Тоҷикистон. намояндаи тими Байонов. баромад мекунад дар вазни нимвазнӣ. дар карьераи касбии худ бошад 14 ғолибият, 2 бохт ва 2 та ничия дорад. аз соли 2016 фаъолияти профессионалии худро оғоз кардааст. аввалин муҳорибаи худро 10 июни соли 2016 бо варзишгари қазоқ Жасулан Касимов дар турнири Федератсияи ММА-и Қазоқистон гузаронидааст, ки дар раунди сеюм ӯро шикаст дода даст боло мешавад. 2 маротиба мағлубияташ, яке бар зидди Актилек Джумабек, варзишгари киргиз, ва дигараш Шавкат Раҳмонов мебошад. ин ду варзишгар тавонистанд варзишгари тоҷикро шикаст диҳанд. аз соли 2019 инҷониб барои варзишгари тоҷик соли пурбарор шуд, чун то ҳоло дар ҳамаи муҳорибаҳояш дастболо шудааст. 2 муҳорибаи охирашро дар турнири Eagle AFC гузаронидааст. соли 2021 бо Сергей Калинин ва охири ҳамин сол бо Энок Солвес Торрес гузаронида дастболо шуд ва камарбанди қаҳрамонии Eagle AFC-ро ба даст овард. ин сол ба Фаридун Одилов барои ҳифз кардани камарбанди қаҳрамонӣ бо варзишгари қазоқ Даврен Эрмеков муҳориба монанд. аммо бо сабабе ки Фаридун Одилов вазни даркоиро карда натавонист, муҳориба бекор карда шуд. камарбанди қаҳрамониро аз Фаридун гирифтанд ва шартномаро бо Фаридун қатъ карданд. акнун яке аз организатсияи машҳур SCA бо Фаридун шартнома бастанд, ки дар як муддати кӯтоҳ ба ӯ муҳориба гузоштанд, ки ин ҳам зидди Элмар Гасанов мебошад. Элмар Гасанов вес 92 кг буда аз номи Россия баромад мекунад. дар карьераи профессионалии худ 6 ғолибият, 1 маротиба ничия ва ягон бохт надорад. ӯ дар организатсияи Спарта ММА клуб, ММА Series, RCC ва SCA баромад кардааст. 2 муҳорибаи охири худро соли 2021 дар турнири RCC Интор 18 бар зидди Антон Волков ва моҳи сентябри ҳамин сол бар зидди Евгений Эрохин дар турнири SC 145 гузаронид, ки дар ҳар дуи муҳориба ғолиб шудааст. хулос барои Фаридун Элмар бисёр ҳарифи хатарнок ва пуртаҷриба мебошад ва мо умедворем варзишгарон як муҳорибаи ҷаззобро пешкаши мо мухлисони ММА мегардонанд. дӯстони азиз, ин буд видеои навбатии омоданамудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд ва комёру комкор бошед.